аз ҷавоб додан ба саволҳои онҳо дар вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як муроҷиаткунандае ки бо тариқи ана ҳамин сайти гуфтаи мо шумо ҳамун чизҳоро нигоҳ кунед, илтимос бародари азиз дуруст буфаҳмед ҷиҳатро. Чашмта дар киҷо оператсия кардӣ. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Бародарони азизу гироми қадр, фаромӯш накунед ки мо рӯзҳои наздик рӯзи финали конкурса аниқ мекунем. Касое ки охири билетҳоро жда доштем, ина охираш омадагия, видеоро тамошо кун ва ҳатман билета ҳозир бихар. Чхеле ки медонен дар канали ма конкурси нав сар шидагия, нархи билеташ 200 рублай. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис Хуршедович меброяд. Сумта мепартой ва чекта дар ҳами WhatsApp равон мекунӣ. Просто состав ва призора гӯш кунен, кайф кунен. Ҳамагӣ 74 дона приз мондагием да и конкурс. Бародарои азиз, мошиное ки ма да бозӣ мондагием, любой тад метонӣ ба дили пир рӯзе ки мошина қабул мекунӣ, қатъи 10 та устора бигирӣ, биёй мошинаро проверка ки ва баъд қабулшон ки. Ба ҳамин хотир бидроен ҳаракат кунен, билет бихарен. уқа билети бисёр нестай, ҳаракат кунен. Ма ай шумо боварӣ дорам. Ҳаматонда муваффақият. мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. Як ахбороти нав ба шумо пешниҳод мекунем. Вазорати нақлиёт қабулгоҳи электрониро фаъол кард. Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандон яъне қабулгоҳи электронӣ бо тариқи онлайнӣ сохт ва ба истифода супорид. Бар асоси қонунгузории мақомот барои ҷавоб додан ба муроҷиаткунанда 30 рӯз муҳлат доранд. Аммо масъулин мегӯянд талош доранд ин корро сереътар анҷом диҳанд. Барои қонеъ гардонидани муроҷиати шаҳрвандон аз ҷавоб додан ба саволҳои онҳо дар Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон қабулгоҳи электронӣ ба истифода доданд. Ба иттилооти дафтари матбуоти ин ниҳод, акнун шаҳрвандон метавонанд бо суроғаи қабулгоҳ Минтранс TJ нома фиристанд. Яъне ки ҳар як нафаре ки мехоҳад ягон сухани хича, ягон муроҷиати хича ба Вазорати нақлиёт бирасона ё ки мехоҳад ягон мактуб кунаву ба Вазорати нақлиёт бирасона, чихеле ки мо гуфтем номи сайтчон қабулгоҳ Минтранс TJ мебошад. Шумо дар ана ҳамин сайт метавонед омада муроҷиатҳои худтона пешниҳод кунед. Робитаи мустақим бо аҳолӣ ба мо кӯмак мекунад ки ба мушкилоти соҳа саривақт вокуниш нишон диҳем. Дар ҳолати зарурӣ барои ҳалли онҳо чораҳои дахлдор андешида шавад ва ҳамзамон самаранокии тадбирҳо ва ташаббусҳои андешмандаро пайгирӣ намоем, омадааст дар иттилооти Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон. Таъкид намудааст ки муроҷиатҳои воридшаванда дар шуъбаи коргузорӣ ба қайд гирифта шуда барои муайян сохтани иҷрокунанда ба роҳбарият пешниҳод карда мешавад. Масъулини Вазорати нақлиёт мегӯянд, бар асоси қонунгузории онҳо барои ҷавоб ба муроҷиаткунанда 30 рӯз муҳлат доранд, аммо талош мекунанд ки ин корро сари вақт анҷом диҳанд. Ҳар як муроҷиаткунандае ки бо тариқи ана ҳамин сайти гуфтаи мо мактуби хича ё муроҷиати хича ба Вазорати нақлиёт роӣ мекунад, ҷавоб аз Вазорати нақлиёт аз муддати 1 шабонарӯз то 30 шабонарӯза дар бар мегирад. Ва инчунин Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд ки ана ҳамин ҷавоб барои муроҷиаткунандаҳоро ҳарчи зудтар сари вақт ба роҳ бимонанд. Яъне ки то 30 рӯз вақт накашаву дар муддати 3 рӯз барои муроҷиаткунандаҳо ҷавоб дода шавад. Тамошобинони азизу гироми қадр, ибад як ахбороти бениҳоят муҳим барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, махсус барои нафарҳое ки дар хатсайрҳо кору фаъолият мекунанд. Умуман ҳама нафарҳое ки ба воситаҳои нақлиёт сару кор доранд ва мехоҳанд ки ягон муроҷиати худшона ба Вазорати нақлиёт бирасонанд. Акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Бо диққат гӯш кунем, ба саволотон ҷавоб гирем. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. Рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Тарона нависонда. Ассалому алайкум, акаҷон мада повиска овардиам. Ман дар Россияям, бояд бирам, нарам чӣ гап мешавад? Дар ҳолате ки ба номи шумо повиска омадагӣ боша ва повискаро оли дастрас кардагӣ набошед, яъне имзо мондагӣ набошед, метавонед ки аз Россия берун бубуроед.
каромат нависонда. Ассалому алейкум. Акаҷон мегуфти финали конкурс кай баргузор мешавад? Хеле шид ба фикрам не. Оли як моҳ нашид ихтор мекунем ки ҳама конкурсҳои мо дар ҳамин як моҳ финали худшон мегзарона ва тесар гузаронидани финал аз шумо вобастагӣ дорад бародарои азиз. ҳар нафаре ки ҳамарӯза моро тамошо мекунед, агар ҳамин шумо як донаи билет мехариден, ман мумкин дар 2-3 рӯз финалам мегзарондум. Ба ҳамин хотир оли ҳам сари вақтаи билетҳо мондагиян шумо бидроед дастгирӣ кунед, ҳаракат кунед, ба 200 рубл билет бихарен, соҳиби ягон приз мешавем. Холиқов нависонда. Иқас саволи хизмат сарат вайрон намешава, акам мехонишон. Мо гӯш мекунем, сар вайрон меша. Офарин ба ту. бародари азиз, хай аҳамият наметиҳем. баъзе нафарҳое ҳастанд ки дар канали мо нав обуна шидагиянд ва ба ҳамин хотир савол пешниҳод мекунанд. хай агар сармон вайрон ҳам шава, лекин мо ҳамин роҳа пеш гирифтаем ки каме ҳам боша ба мардум хизмат кунем. ба ҳамин хотир ҳамарӯза саволҳоро кӯшиш мекунем ки ҷавоб гардонем, лекин то ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки саволҳои такрорира нахонем. як каси дигар нависондаи салом бародар Сорбон, як саволи ҳатмӣ дорам. Илоҷ бошад ҷавоб медодем. Агар бо мошини каршеринг ДТП кунӣ, анихтараш мошини дигареро занӣ, аз ҷои ҳодиса тарсида равӣ ва баъд ба каршеринг хабар диҳӣ ва ушерби каршерингро пардохт кунӣ ва мошини задаат осеби ҷиддӣ надида бошад, дар Русия суд чӣ ҷазо медиҳад? Ягон ҷазои мақсад ҷиддӣ дар назар дошта бошӣ ба шумо пешбинӣ намегардад. Мисол вақте ки шумо дар авария меғалтен, ҳамунҷа мисол аз каршеринг бошад, ҷаримаро ё пардохт мекунен ё ки мошиноро соз мекунен. Ҳамин максимум ҷарима дорад. Дигар ягон мақсад темои сериёзӣ нест. баъд иҷа як ҳолати дигаршам ба назар бигирем ки худованд ҳеҷ рӯза ҳеҷ вақт нишон надиҳад, мабодое ки дар ягон садамае ки ягон одам ба ҳалокат мерасад, баъд ана ҷавобгариш ваз бинае. Муҳаммад нависонда. Ассалому алейкум. Ака созаи ман ба шумо савол дошам. Ман сардори оила шидагим. То 2030 ман ба Тоҷикистон барам, мара хизмат мебарам. То 2040 агар дар Тоҷикистон биёи ҳозир бошай, сардори оила бошӣ, ба хизмат даъват намешавӣ. Иран Music нависонда. Салом алейкум. Ака мошин заводской тонировка дошта бошад, бе документ гаштан мумкина ё ин ки не? Не, мумкин нест. вақте ки шумо мошин ворид мекунед ва ӯ заводской тонировка дорад ва шумо ира ҳуҷҷат намекунед дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳолате ки шуморо дастгир мекунанд, ана ҳамун ҷаримае ки бе ҳуҷҷати тонировка мегарден, ҳамун ҷаримаро ба шумо пешбинӣ мекунанд. Раҳмоналӣ нависонда. Салом акаи Сорбон, илтимос дар саволи ман ҷавоб диҳед. ман 27 сола, мара ба хизмат мебаранд ё ин ки не? нафарҳое ки 27 сола шудагиянд аз даъваткунӣ ба хизмат озод ҳастанд. ғарибон нависонда. Салом акаи Сорбон, ҳамин ман военӣ билет дорам. аз ҳисоби диск грижа будан мара ба хизмат даъват мекунанд дар Россия ё не? ҷавоб медоден. раҳмат пешакӣ. военӣ билети нигодни боша, агар не, даъват намешем. як каси дигар нависонда. шумо гуфтен 1000 рубл да 10 билет. ман 1000 рубл пардохтам, 5 билет додам. WhatsApp ҷавоб наметад. бародарои азиз, вақте ки ман аксия мекунам, дар ҳамун видео мегӯям ки як рӯзаи аксия. баъзе нафари та 2 рӯз пас медрои ҳамун видеоро тамошо мекунӣ ва билет мехарӣ. ман дар видео ба забони тоҷикӣ мегӯям ки аксия як рӯзае. шумо ҳамун числоро нигоҳ кунед. илтимос бародарои азиз, дуруст бифаҳмед ҷиҳатро. як каси дигар нависонда. Салом, мошини 2009 мешавад растамушка? пешакӣ раҳмат. айни ҳол мешавад, лекин баъди тағйирот ворид шидан мошинҳои аз соли 2013 ба ҷумҳурии Тоҷикистон баъдан боло ворид шиданаш мумкин аст. як каси дигар нависондаи салом акаҷон, ман тракторист, як шинос надодаем, кор кофтесам. ростига бародари азиз, не, ягон ҷои кор намедонам. як каси дигар нависондаи ки акаи Сорбон, чашмта дар киҷо оператсия кардӣ? чӣ хеле ки бисёриёт медонед, мо дар Ташкент чашмои худмонро ҷарроҳӣ кардем. точне як чашма ҷарроҳӣ кардам ва худо розӣ бошад, бо баъди чанд муддат дигари чашмам ҷарроҳӣ мекунам. бародарони азизу меҳрубон, видеоро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.